ننگ و ناموسی پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی و حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های اجتماعی و جمهوریوی، جمعیت. راهنمای جامعه آینده خانه باد امید وطنی تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум нанагони азиз. нашри муфассали барномаи тиловатии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 10 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе бинои нави шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Синоро ба истифода доданд. гузориши Шаҳзод Раҷабзода. 10 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе бинои нави шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Синоро ба истифода доданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити фароҳамгардида шинос шуда бо ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилии яки ноҳияи Сино суҳбат намуданд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бино аз таҳхона ва 5 ошёна иборат буда дорои 64 ҳуҷраи корӣ мебошад. он мувофиқи талаботи хизматӣ ва бо шароити мусоиди корӣ сохта шудааст. маҷлисгоҳи васеъ бино дорои 240 ҷойи нишаст буда барои баргузорсозии ҷаласаҳои корӣ ва машғулиятҳои соҳавӣ пурра муҷаҳҳаз гардонида шудааст. синфхонаҳо ва толорҳои таълимӣ бино бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошанд. дар ин ҷо навъҳои гуногуни дастгоҳҳои соҳавӣ, яроқу аслиҳа, воситаҳои алоқа ва дигар лавозимоти корӣ ҷой дода шудааст. барои кормандон китобхонаи замонавӣ низ фаъолият мекунад. ҳамчунин ҳангоми корҳои сохтмонӣ ба ободонии гирду атроф таваҷҷӯҳи махсус дода шуда дар саҳни бино майдони сафороӣ, таваққуфгоҳ барои мошинҳои хизматӣ ва дигар иншооти ёрирасон низ бунёд гардидааст. зимни суҳбат бо ҳайати шахсии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки кормандон бояд ҳамеша ҳушёру зирак бошанд, дониш ва малакаи худро баланд бардоранд ва барои пешгирӣ аз ҳар гуна ҳолатҳои ногаҳонӣ омода бошанд. мо кормандони милитсияи пойтахт изҳори миннатдории самимии худро ба сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки имрӯз боз як бинои хуштару замонавӣ муҷаҳҳаз бо тамоми шароит ва лавозимоти зарурии корӣ мавриди баҳрабардории кормандони мақомоти милитсияи пойтахт қарор дода шуд. ба истифодадиҳии ин бино дар рӯзи иди касбии кормандони милитсия рост омад ки воқеан ин як тӯҳфаи арзишманди роҳбарияти олии кишвар махсусан пешвои муаззами миллат ба сохтори мақомоти милитсияи пойтахт ба шумор меравад. ҷавобан ба ҳамаи ин ғамхорӣ ва дастгириҳои роҳбарияти олии кишвар мо талош меварзем то вазифа ва ӯҳдадориҳои хизматии худро сарбаландона иҷро намуда дар таъмини суботу оромӣ саҳми арзишманди худро гузорем. бунёди чунин бинои замонавӣ ва таъмин намудани он бо таҷҳизоти муосир имкон медиҳад ки кормандони мақомоти корҳои дохилӣ вазифаҳои худро боз ҳам беҳтар ва бо масъулияти баланд иҷро намоянд. дар охир ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Сино як зумра нақлиёти нави хизматӣ супорида шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кормандон дастур доданд ки ба ватан содиқона хизмат намуда
дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини амнияти шаҳрвандон ва таҳкими асосҳои давлатдории миллӣ саҳми арзанда гузоранд. 10 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қисми ҳарбии 3502 қушунҳои дохилӣ маркази инноватсионии Вазорати корҳои дохилиро бо маҷмӯи бинову иншооти хизматӣ ифтитоҳ намуданд. Зоиршод Тағоимуродзода ва Баҳодур Қурбонзода гузориш медиҳанд. 10 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қисми ҳарбии 3502 қушунҳои дохилӣ маркази инноватсионии Вазорати корҳои дохилиро бо маҷмӯи бинову иншооти хизматӣ ифтитоҳ намуданд. Боздиди роҳбари давлат аз бинои шуъбаи махсуси зудамали қисми ҳарбии 3502 қушунҳои дохилӣ бо вохӯрӣ бо ҳайати шахсӣ ин ниҳод оғоз ёфт. Иттилоъ дода шуд, ки дар ҳамин мавзеъ барои ташкили фаъолияти хизматии кормандони шуъбаи махсуси зудамали қисми ҳарбии 3502 бинои дуошёна сохта шудааст, ки он аз хобгоҳ, ҳуҷраҳои кориву санитарӣ, ҳуҷраи нигоҳдории аслиҳа ва лавозимоти ҷангӣ, китобхона ва дигар иншооти ёрирасон иборат аст. Бино бо истифода аз масолаи бо сифати сохтмонӣ бо тарҳи муосир бунёд шуда, дар он барои ҳайати шахсӣ ва кормандони шуъбаи махсуси зудамали қисми ҳарбии 3502 қушунҳои дохилӣ шароити хуби корӣ ва хизматӣ фароҳам оварда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат ҳайати шахсиро ба муносибати рӯзи касбиашон самимона табрик намуданд ва кормандони мақомоти корҳои дохилиро ба хизмати софдилона ба ватан ва истифодаи самараноки шароиту имконоти фароҳамшуда ҳидоят карданд. мо афсарон миннатдории самимии хеша ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонем, ки барои ба истифода додани чунин як бинои нави замонавӣ бо сатҳи баланди хизматӣ маишӣ ва техникӣ мебошад. Ба ватан, ба халқ пешвои муаззами миллат содиқона хидмат менамоем. зимни боздид аз маркази нави инноватсионии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба президенти кишвар иттилоъ доданд, ки дар марказ мутахассисон пас аз хатми курсҳои омӯзишӣ бо истифода аз хати нави технологӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти махсус ҳавопаймоҳои хурди бесарнишин ва маҷмӯи бесарнишини разведкаи ҳавоиро омода месозанд. маркази инноватсионии Вазорати корҳои дохилӣ ва маҷмӯи иншооти таъиноти хизмативу маишӣ бо супориши президенти кишвар ҷиҳати рақамикунонии соҳа, омӯзиш ва омодасозии кадрҳои ҷавони сатҳи технологияи рақамӣ дар муҳлати 5 моҳ сохта шудааст. низоми муосири фаъолият дар сохтори Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи эълони солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия амалӣ шуда ба тақвияти омодабошии ҷангии воҳидҳои таъиноти махсус, таъмини амният, мубориза бо терроризм ва ошкору пешгирӣ намудани ҳуқуқвайронкуниҳо мусоидат мекунад. дар идомаи боздид ба роҳбари давлат фаъолияти мустақими мутамаркази навтаъсис дар нуқтаҳои дурдасти кишвар бо истифода аз технологияи нави инноватсионӣ намоиш дода шуд. ҳоло бо ҳадафи рақамикунонӣ дар сохтори мазкур татбиқи низоми ягонаи иттилоотии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад, ки якчанд намуди модулҳоро дар бар мегирад. таъсиси замима барномаи мобилии Вазорати корҳои дохилӣ яке аз модулҳои низоми муосир аст, ки тавассути он шаҳрвандони кишвар метавонанд маълумоти дурусту саривақтиро дастрас намоянд. дар робита ба ин соли 2025 дар сохтори раёсати қушунҳои дохилӣ, раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккил, раёсати воҳидҳои таъиноти махсус ва раёсати алоқаи Вазорати корҳои дохилӣ, шуъба ва бахшҳои технологияи инноватсионӣ таъсис дода шуд. дар марказ барои кормандону мутахассисони ҷавон шароити хуби корӣ фароҳам оварда шудааст, ки бо таҷҳизоти лозима таъмин мебошад. мехоҳам миннатдории ҳайати шахсии қушунҳои дохилиро ба сарфармондеҳи олии қувваи мусаллаҳ, ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дастгирии ғамхориҳои пайваста баён намоям. қисму воҳидҳои таъиноти махсусӣ чӣ қушунҳои дохилӣ, чӣ мақомоти корҳои дохилӣ аз ӯҳдаи иҷрои дилхоҳ вазифаи супоришҳои махсусе, ки ба зиммаашон вогузор мегардад, баромада метавонанд
و برای تامین امنیت دولت و حیات آسایشته مردم شریف تاجیکستان صادقانه خدمت خواهند کرد. در همین جا پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان همزمان با شرایط بنا و انشاءات دیگر نوساخت شناس شدند. اطلاع داده شد که در این موضع برای پیشبرد فعالیت و بودوباش خدمتچیان حربی همزمان بنای دو آشیانه مأموری، بنای تعلیمی، باششگاه نگهداری تکنیکا، ایستگاه ماشین‌ها، تالار ورزشی، آشخانه، حمام زمانوی، میدانچه‌های فوتبال خرد و والیبال، حوض شناوری تابستانه، کمپلکس مشق‌های اتلتیکی، بنای آزمایشگاه مخصوص، میدان صف‌آرایی و خط مانعه‌های مخصوص برای مشق و تمرین بنیاد شده است که همه آن با تجهیزات و لوازمات و اینفراساختور ضروری تامین میباشد. همه بنا و انشاءات نوساخت قسم حربی 3502 قشون‌های داخلی با سیستم یگانه گرمایدهی پیوست است. تشریف پیشوای معظم ملت ما خدمتچیان حربی قشون‌های داخله را وادار می‌سازد که بهر اجرای وظیفه خدمتی خود دوچند دقت جدی جدا نموده بهر حمایه وطن عزیزمان کمر همت بسته صادقانه خدمت می‌نماییم. از نام تمام کارمندان قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان می‌خواهم منتداری خود را به پیشوای معظم ملت رسانم. در زمان صاحب استقلالی با دستگیری حکومت کشور برای بهسازی شرایط کاری خدمتچیان حربی و کارمندان مقامات کارهای داخلی بنا و انشاءات زمانوی بنیاد و در این برابر پایگاه مادی و تکنیکی در قسم‌های حربی و ساختارهای آن پرقوت گردانیده می شود. در نزد ریاست قشون‌های داخلی بار اول در بین مقامات قدرتی کشور کلوب وطندوستی کودکان و نورسان تأسیس داده شده است که در آن فرزندان خدمتچیان حربی مشق و تمرین نموده در مسابقه‌های سطح جمهوریوی و بین المللی اشتراک می‌نمایند. عبدالعلیم خالد ورزشگر پیش قدم کلوب ورزشی ما در مسابقه بین المللی که در شهر دوشنبه گذشت از نمود گشتین سامبو سزاوار مدال اول گشت. باز در مسابقه بین المللی که در شهر خوجند به نام استوپریون گذشت در این مسابقه هم تونست که شاگرد ما با 5 حریف خود غالبیت را به دست آورد و سزاوار جای اول گشت و نام و بیرق عزیز ما را در این مسابقه بلند برداشت. در اینجا همچنین به سرور دولت فعالیت نمونوی خواجگی‌های یاریرسان وزارت کارهای داخلی در سال 2025 معرفی شد. طبق اطلاع مسئولین سال 2025 اهل زحمت خواجگی‌های یاریرسان وزارت کارهای داخلی توانستند از زمین‌های کارم حاصل خوبی میوه و سبزیجات و غله‌دانه به دست آورند. خواجگی 370 گکتار زمین کارم، 47 گکتار باغ و تاکزار و 253 آیله زنبور عسل در اختیار دارد که حاصل فراوان میوه و سبزیجات و پالزی به قسم‌های حربی و ساختارهای آن روانه می‌گردد. در خواجگی یاریرسان قشون‌های داخلی همزمان 835 سر چاروای کلان و میده و 49 سر اسب پرورش می‌یابند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در فراورد بازدید تاکید نمودند که پایداری صلح و آسایش، ثبات سیاسی، تأمین زندگی آرام مردم و وسعت کارهای آبادانی و سازندگی که امروز در کشور به نظر می رسد نتیجه سعی و تلاش وطندوستانه و متانت و صداقت خدمتچیان حربی، کارمندان مقامات کارهای داخلی و دیگر ساختارهای قدرتی دولت صاحب اختیار تاجیکستان می باشد. 10 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар қисми ҳарбии 3502 қушунҳои дохилӣ ҳамчунин ба таври фосилавӣ биноҳои нави истиқоматӣ барои кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар ноҳияи шоҳмансори шаҳри душанбе ва шаҳри хуҷанд ва 2 бинои нави хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафури вилояти суғд ва ноҳияи вахши вилояти хатлонро ифтитоҳ намуданд.
10 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар қисми ҳарбии 3502 қушунҳои дохилӣ ҳамчунин ба таври фосилавӣ биноҳои нави истиқоматӣ барои кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе ва шаҳри хуҷанд ва 2 бинои нави хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти суғд ва ноҳияи вахши вилояти хатлонро ифтитоҳ намуданд. иттилоъ дода шуд ки бо мавриди истифода қарор гирифтани 3 бинои баландошонаи истиқоматӣ дар шаҳри душанбе ва шаҳри хуҷанд 240 корманди мақомоти корҳои дохилӣ бо манзили нави истиқоматӣ таъмин шуданд. тадбири муҳими иҷтимоӣ ки бо супориши пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастгирии раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар кӯтоҳтарин муҳлат амалӣ шуд ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ нерӯи тоза бахшид. бинои нави истиқоматӣ дар кӯчаи Садриддин Айнии пойтахт бо тарҳи муосир сохта шуда аз 5 ошёна ва 32 хонаи 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ иборат аст. хизматчиёни ҳарбӣ ин ниҳоди қудратӣ ба сарвари давлат барои таваҷҷӯҳу ғамхории ҳамешагиашон ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ изҳори сипос намуда таъкид доштанд ки баҳри иҷрои масъулиятҳои касбиашон содиқона ва поквиҷдонона ба ватан ва мардуми тоҷикистон хизмат менамоянд. иншооти дуюми истиқоматӣ дар кӯчаи Аҳмади Дониши ноҳияи Шоҳмансури пойтахт бо риояи қоидаҳои меъмориву шаҳрсозӣ бунёд ёфтааст ки дар он барои зист ва истироҳати кормандони мақомоти корҳои дохилӣ шароити хуб фароҳам шудааст. бино аз 18 ошёна ва таҳхона иборат буда барои таъмини 128 корманди шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо манзили нави зист пешбинӣ гардидааст. дар доираи корҳои ободонӣ барои кӯдакон ва калонсолон дар назди ин биноҳо айвону нишастгоҳҳо ва майдончаҳои хурди бозӣ бунёд шудааст. мо кормандони вазорати корҳои дохилӣ солҳои тӯлонӣ барои надоштани манзили истиқоматӣ танқисӣ мекашидем. имрӯз мо бо дастгирии падаронаи шумо соҳиби манзилҳои истиқоматии зебои замонавӣ шудем. кӯшиш мекунем ки ба чунин ғамхориҳои шумо сазовор боше. ба халқу ватан содиқона хизмат мекунем. муҳтарам ҷаноби олӣ, бо арзи сипос аз номи худам ва ҳайати шахсии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ки имрӯз бо дастгирии шумо соҳиби манзили истиқоматӣ гаштаем миннатдорӣ баён мекунам. ваъда медиҳем ки бо дасту дили пок ва шумо пешвои азизи миллат ва ба ватан содиқона хизмат мекунем. бинои истиқоматӣ барои кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар кӯчаи ҳаким карими шаҳри хуҷанд ки бо дастури пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сохта ба истифода дода шуд аз 10 ошёна ва 80 хонаи истиқоматӣ иборат мебошад. корҳои сохтмониро дар ҳар се бинои нав дар шаҳрҳои душанбе ва хуҷанд кормандону мутахассисони раёсати сохтмони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон бо сифати баланд ба анҷом расонидаанд. биноҳои нави хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба муҳофизати ноҳияи вахши вилояти хатлон ва ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти суғд ки аз 2 ошёна иборат буда бо тарҳи якхела сохта шудаанд дорои ҳуҷраҳои корӣ, толори маҷлисӣ, хобгоҳ барои ҳайати шахсӣ, ҳаммом ва дигар иншооти ёрирасон мебошанд. ҳамчунин биноҳои навсохти хадамоти оташнишонӣ дар ноҳияҳои болозикр бо таваққуфгоҳ ва дастгоҳу таҷҳизоти лозимаи техникӣ таъмин буда дар маҷмӯъ дар онҳо барои пешбурди фаъолияти кормандон тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон амалисозии иқдоми мазкурро натиҷаи фаъолияти босамари кормандони ин ниҳод арзёбӣ карда масъулони соҳаро барои дастгирӣ ва беҳсозии шароити кору зиндагии мутахассисони ҷавон вазифадор намуданд. бинои истиқоматӣ барои кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар кӯчаи ҳаким карими шаҳри хуҷанд ки бо дастуру ҳидояти президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сохта ба истифода дода шуд аз 10 ошёна иборат буда дорои 64 хонаи якҳуҷрагӣ ва 16 манзили сеҳуҷрагӣ мебошад. дар бинои нав барои зисту зиндагии кормандони мақомоти милитсия тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла ҳамаи хонаҳо бо ҷиҳозу лавозимоти рӯзгор таъмин мебошанд.
با استفاده دادن بینای استقامتی در روز تجلیل عید کسبی کارمندان مقامات کارهای داخلی را که در مرکز مأموری ولایت سوخت شهر خوجند فعالیت میکنند خوشحال نمود. امروز از آن خوشبخت میباشیم که با دستگیری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان صاحب منزل استقامتی گردیدیم. چون این تشبث به ما امکانیت میدهد که در آینده فعالیت خدمتی خود را خوب به راه مانیم. قابل تذکر است که شرایط زندگانی و امکانیت خدمتی کارمندان مقامات کارهای داخلی به طور همیشگی تحت توجه سرور دولت محترم امامعلی رحمان قرار داشته تدریجاً برای فعالیت بازثمر آنها انشاءات گوناگون ساخته به استفاده داده می شود. در همین راستا جهت تامین کارمندان مقامات کارهای داخلی با خانه‌های استقامتی در ولایت سوخت تدبیرهای ضروری عملی گردیده با این وسیله شرایط زیست و زندگانی آنها به طرز چشمرس بالا برداشته شده است. کارمندان میلیسیا و اویله‌های آنها با پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان برای چنین توجه و غمخوری‌های همیشگی اظهار سپاس و منتداری کرده ابراز داشتند که این گونه دستگیری‌های پیوسته مسئولیت آنها را برای اجرای وظیفه خدمتیشان باز هم دوچند می‌نماید. من از نام خود و دیگر کارمندان مقامات کارهای داخلی در ولایت سوخت که امروز صاحب خانه‌های استقامتی گردیدند با اساسگذار صلح و وحدت پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان منتداری خودمان را بیان می‌نماییم و تشبث محترم جناب عالی به ما امکانیت داد که ما صاحب منزل‌های استقامتی شویم. کارهای ساختمانی در بینای استقامتی ماه ینور سال 2024 آغاز گردیده در آشیانه یکم مرکز سودا و خدمترسانی تأسیس داده شده است. در رفت ساختمان مسائل‌های وطنی بلندصفت استفاده بردیم. 35 نفر کارگران محلی با جای کاری دائمی تامین شده با معاش خوب تامین بودند. بینای استقامتی در مرکز شهر خوجند قامت افروخته است و دیگر انشاءات مهم از جمله مکتب و باغچه بچگانه و مرکز سلامتی در نزدیکترین مسافت جایگیر می باشند. در حوله بنا جای برای بازی و دلخوشی کودکان و استراحت و فراغت استقامت کنندگان بنیاد کرده شده است. امروز در سراسر کشور روزی میلیسیای تاجیک با شکوه و شهامت خاصه تجلیل گردید. این سنه جشن آنهایی است که با صداقت به سوگند خدمتی شب و روز برای حفظ امنیت شهروندان و آرامی جامعه خدمت میکنند. به این مناسبت در شهر و ناحیه‌های کشور چاره‌بینی‌های عیدانه برگزار گردیده فعالیت و فداکاری‌های کارمندان مقامات کارهای داخلی قدردانی شدند. همکاران ما گزارش می‌دهند. در تئاتر دولتی اکادمی اپرا و بالتی به نام صدرالدین عینی بخشیده بر روز میلیسیای تاجیک چاره‌بینی عیدانه با شکوه دایر گردید. ضمن افتتاح چاره‌بینی ابراز شد که از روز تأسیس میلیسیای تاجیک کارمندان این نهاد در صف پیش مبارزه برای تأمین ترتیبات جمعیتی و حفظ حقوق و آزادی‌های شهروندان ایستاده کار این نهاد مهم دولتی را صداقتمندانه ادامه می‌دهند. کارمندان این نهاد تمام قوه، نیروی ذهنی و کسبی را برای تأمین وضع سیاسی و جمعیتی و آرامی و آسودگی ساکنان مملکت به خرج داده در تحکیم امنیت و حقوق و آزادی‌های شهروندان سهم ارزنده می‌گذارند. در ادامه همایش تاکید کرده شد که میلیسیای تاجیک در دوران صاحب استقلالی مسئولیت بس حساس و دشوار حفظ مال و ملک، حمایت حقوق و منفعت‌های شهروندان، تأمین ثبات و آسایشتگی و مبارزه با جنایتکاری را به عهده داشت و تا امروز آن را صافدلانه اجرا می‌نمایند. دلاوری و صداقت کارمندان میلیسیا بود که این نهاد از نبرد و مبارزه‌های سنگین و امتحان سخت روزگار سربلندانه گذشته در برقرارسازی صلح و ثبات، آسایشتگی و فراهم آوردن شرایط محیط آرام و آسوده برای کار و زندگی و آبادی و سازندگی نقش نظررس گذاشته است. در انجام چاره‌بینی از طرف هنرمندان کنسرت عیدانه برگزار شده خاطر اشتراکچیان را شاد نمودند. با مناسبت سالگرد نوبتی تأسیسیابی مقامات کارهای داخلی و روز میلیسیای تاجیک
дар шаҳри бохтар бо иштироки масъулини шаҳр, ҳайати шахсӣ, собиқадорони соҳа ва дигар меҳмонон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. Гуфта шуд ки милитсияи тоҷик яке аз сохторҳои бонуфузи ҳифзи ҳуқуқ ба ҳисоб рафта, кормандони он дар нахустин лаҳзаҳои ташкилёбӣ то имрӯз ҳамчун нерӯи муҳофизаи тартиботи ҷамъиятӣ дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон саҳмгузор мебошад. Кормандони мақомоти мазкур дар лаҳзаҳои сангини таърихӣ аз имтиҳони ҷиддӣ гузашта барои таъмини амну суботи ҷомеа ва ҳимояи оромию осудагии шаҳрвандон нақши муҳим доранд ва дар ин роҳ садҳо кормандони шуҷоъу далери мақомоти корҳои дохилӣ ҷонбозиҳо карданд. Дар қисмати дигар ба чанде аз кормандон ва фаъолони соҳа барои хизматҳои намунавӣ ва натиҷаҳои назаррас дар фаъолияти хизматӣ сипосномаҳо супорида шуд. Дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри бохтар барои беҳтар намудани шароити кории кормандони милитсияи шаҳр 4 адад автомашинаи хизматӣ тақдим карда шуд, ки ин иқдом ба баланд бардоштани сатҳи омодашавӣ ва беҳтар гаштани ҳолати хизматии ҳайати шахсӣ равона шудааст. бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик дар шаҳри левакан чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар оғоз меҳмонон аз намоиши дастовардҳои омӯзгорону донишҷӯёни донишкадаи байналмилалии леваканти донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон дидан намуда бо корҳои дастӣ ва навоварии онҳо шинос шуданд. зимни суханрониҳо таъкид гардид ки аз рӯзҳои нахустини таъсисёбии милитсияи тоҷик то имрӯз кормандони ин неҳод бо садоқат ва ҷасорати баланд дар ҳифзи суботу оромии ҷомеа, таъмини амнияти шаҳрвандон ва пешгирии ҷинояткорӣ саҳми назаррас мегузоранд. таърихи пурифтихори милитсияи миллӣ гувоҳи хизматҳои содиқонаи ҳазорҳо афсарону сарбозон аст ки баҳри амну осоиш ва ҳуқуқи мардум фаъолият доранд. дар идомаи чорабинӣ як қатор кормандони соҳа барои фаъолияти намунавӣ ва хизмати содиқона бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо сурудҳои ватандӯстона ва намоишҳои ҷолиб хотима ёфт, ки ба фазои идона шукӯҳи тоза бахшид. дар толори қасри фарҳанги шаҳри кӯлоб бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик чорабинии тантанавӣ баргузор гардид, ки зимни суханрониҳои худ баромадкунандагон иброз доштанд, ки милитсия яке аз сохторҳои муҳими давлат аст, ки бо меҳнати шабонарӯзии худ оромию субутро дар ҷомеа нигоҳ медорад. дар шаҳри кӯлоб низ солҳои охир бо дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, коллеҷи милитсия, бинои дастаи таъиноти махсус, бинои хизмати хадамоти муҳофизаи вазорати корҳои дохилӣ ба истифода дода шуданд. инчунин шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри кӯлоб дар бинои наву барҳаво фаъолият намуда шабонарӯзӣ ба халқу ватани хиш хизмат намуда истоданд, ки ин ҳама аз таваҷҷӯҳи беандозаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақомоти милитсия гувоҳӣ медиҳад. дар фарҷоми чорабинӣ дар ҳолати тантанавӣ як қатор кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар минтақа ва шаҳри кӯлоб бо ифтихорнома ва сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри кӯлоб сарфароз гардонида шуданд. суруду таронаҳои ватандӯстонаю дилошуби ҳунармандон пешниҳоди иштирокчиёни чорабинӣ гардид. дар ноҳияи вахш бахшида ба иди касбии милитсияи тоҷик бо иштироки масъулин, ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳия, собиқадорони соҳа ва фаъолони ҷомеа чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. зимни суханрониҳо таъкид шуд, ки таъмини амният, оромиву субот ва ҳаёти осоиштаи шаҳрвандон аз ҳисси баланди масъулият, садоқати хизматӣ ва маҳорати касбии ҳар як корманди милитсия вобаста аст. гуфта шуд, ки бо дастгириҳои пайвастаи давлатӣ шароити хизмативу маишии кормандон беҳтар гардида, фаъолияти онҳо дар таҳкими тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳифзи оромии ҷомеа самараи баланд дода истодааст. дар идомаи чорабинии ҷашнӣ чанде аз кормандони фаъол ва собиқадорони соҳа барои хизмати содиқона ва саҳми арзанда дар таъмини амнияти ҷамъиятӣ бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. чорабиниро барномаи пурмазмуни фарҳангӣ, ки аз ҷониби ҳунармандони бахши фарҳанг пешниҳоди ҳозирин гардид, шукӯҳи идона бахшид. ба ин муносибат ба собиқадорон ва оилаҳои нафароне, ки ҳангоми адои хизмат фавтиданд, кӯмакҳо расонида шуд.
дар ноҳияи балҷувони вилояти хатлон тантанаҳои ҷашнӣ ба муносибати таҷлили рӯзи милитсияи тоҷик нахуст аз маросими истиқболи варзишгарони ноҳия оғоз ёфт. гурӯҳи варзишгарон пас аз иштироки фаъолона дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ аз рӯи намуди гӯштини ҷудо ки дар байни наврасону ҷавонони то синни 23 сола баргузор гардида буд ғолибият ба даст оварда ба гирифтани ҷойҳои намоён ва мавқеи ифтихорӣ мушарраф шуданд. ғолибони мусобиқаҳои варзишӣ дар маркази ноҳия бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, мураббиҳо ва дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзишӣ, волидайни варзишгарон ва дигар сокинони маҳаллии ноҳия самимона истиқбол карда шуданд. пас аз маросими истиқбол бахшида ба таҷлили рӯзи милитсия ҳамчун нишони пойдории оромиву суботи комил ки ба рушду пешрафт ва таъмини зиндагии босаодати мардум боис шудааст, намоиши дастовардҳои соҳаҳои мухталифи ноҳия пешниҳоди иштирокдорон гардид. қисмати тантанавии чорабинии ҷашнӣ дар толори қасри фарҳанги ноҳия идома ёфт. дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва дигар фаъолони ҷомеа иштирок ва суханронӣ намуданд. бо шукӯҳи идона таҷлили ҳамасолаи рӯзи касбии кормандони милитсияро нишон аз соҳибихтиёриву мустақилияти мамлакат, таъмини амнияту оромӣ, суботи сиёсӣ, арҷ гузоштан ба садоқату корнамоиҳо ва фаъолияти самарабахши ин ниҳоди давлатӣ арзёбӣ карданд. пешгирии ҷинояткорӣ, таъмини волояти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ дар ҷомеа, ҳифзи осоиштагии сартосарии мардуми кишвар ва дар қатори амнтарин кишварҳои олам шомил гардидани Тоҷикистонро ба хизмати содиқонаву фаъолияти масъулиятноки кормандони милитсия марбут дониста шуд. дар идома ба як зумра кормандони милитсия ва собиқадорони соҳа барои содиқона иҷро намудани рисолати касбӣ ва фаъолияти намунавӣ нишон додан сипоснома, унвону медалҳои ҷашнӣ, рутбаҳои хизматӣ ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ҳамзамон баҳри ҳавасмандгардонии иштирокчиёни мусобиқаҳои варзишии ноҳия низ бо сипосnomаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар фарҷоми чорабинӣ бо мақсади таъмини фароғату болидахотирии иштирокдорон барномаи ҷолибу мукаммали фарҳангии ҳунармандони ноҳия пешниҳод карда шуд. ба муносибати рӯзи милитсияи тоҷик дар ноҳияи фархор ҷамъовари тантанавӣ баргузор гардид. дар ин тадбир намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, собиқадорон ва ҳайати шахсии мақомоти корҳои дохилии ноҳия иштирок намуданд. зикр шуд ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҷиҳати таҳкими такурсии моддиву техникии мақомоти корҳои дохилӣ ва сохторҳои он бо таъмини таҷҳизоту воситаҳои муосири техникӣ, бунёди иншооти замонавӣ ва тарбияи мутахассисони касбӣ пайваста тадбирҳо андешида мешаванд ки ин ба иҷрои вазифаҳои хизматии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ва сохторҳои он мусоидат менамояд. ҳамасола таҷлил гардидани рӯзи кормандони милитсия ба таваҷҷуҳи пайвастаи давлату ҳукумат нисбат ба ин ниҳоди муҳими давлатӣ рабт дода шуда, кормандони милитсия худро бобати иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва содиқ будан ба савганди хеш вазифадор шумориданд. дар идомаи ҷамъомад як қатор кормандону собиқадорони соҳа баҳри саҳмгузорӣ дар пойдории тартибот ва сулҳу амонӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар фарҷом баҳри болидарӯҳии иштирокчиёни чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ иборат аз суруду таронаҳои дилошӯб бо иштироки беҳтарин санъаткорони бахши фарҳанги ноҳия мавзун карда шуд. дар бинои қасри фарҳанги шаҳри норак бо намояндагӣ аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри норак бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик чорабинии хотирмон доир карда шуд. маҳз бо дастгириву ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давоми зиёда аз 3 даҳсолаи даврони соҳибистиқлолии кишвар мақомоти корҳои дохилӣ ба як ниҳоди боэътимод кафили амнияти дохилии кишвар мубаддал гардид. бояд зикр намуд ки робитаи мақомоти корҳои дохилӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои қудратӣ, суд ва прокуратура рӯз то рӯз қавитар гардида, талошу кӯшишҳои дастаҷамъона, ҳамкории мутақобилан судманд, ҳамдигарфаҳмӣ ва мубодилаи афкор дар самти мубориза бо ҷинояткорӣ ва таъмини суботу оромӣ дар кишвар натиҷаи судманд дода истодааст. дар чорабинии бахшида ба рӯзи кормандони милитсияи тоҷик ба як зумра кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри норак барои шуҷоату мардонагӣ ва дар сатҳи баланди касбӣ иҷро намудани уҳдадорию вазифаҳои хизматӣ бо ифтихорнома ва мукофотҳои таъсисдодаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд.
дар доираи таҷлили рӯзи милитсияи тоҷик масъулини шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба аёдати собиқадорони соҳа оилаҳои кормандоне ки ҳангоми иҷрои вазифа ба ҳалокат расиданд рафта ҳамчунин ба онҳо маводи ғизоӣ дастрас карданд. дар толори қасри фарҳанги ноҳия бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. таъкид шуд ки дар замони истиқлоли давлатӣ милитсияи тоҷик дар сафи пеши мубориза бо ҷинояткорӣ қарор дошта барои ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва таъмини амнияти шаҳрвандон саҳми босазо дорад. милитсияи тоҷик дар ҳифзи дастовардҳои давлат, волояти қонун ва амнияти ҷомеа нақши назаррас дорад. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ёдовар гардиданд ки кормандони ин ниҳод аз рӯзҳои аввали таъсиси мақомоти милитсия дар барқарорсозии сохти давлатӣ ва таъмини суботу оромӣ саҳми арзанда гузоштанд. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор кормандони фаъол ва собиқадорони милитсия ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сипосномаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ тақдим гардид. дар қисмати фарҳангӣ ҳунармандони бахши фарҳанг бо иҷрои сурудҳои ватандӯстона истиқлолият ва сулҳу суботи кишвар хотири ҳозиринро болида гардониданд. дар маҷлиси тантанавӣ бахшида ба рӯзи кормандони милитсия дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин иброз доштанд ки кормандони мақомоти корҳои дохилӣ таҳти ғамхориву таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат қарор дошта кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки ба савганди ёд намудаашон содиқ бошанд. дар баромади худ сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин саҳифаҳои рангини мақомоти корҳои дохилӣ, корнамоиву матонати кормандони милитсия дар мубориза бар зидди ҷинояткориву ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва дастовардҳои мақомоти корҳои дохилии ноҳия дар замони соҳибистиқлолӣ суханронӣ намуд. дар идомаи чорабинӣ барои хизматҳои содиқонаю софдилона зоҳир намудани маҳорати баланди касбӣ зимни таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи манфиатҳои шаҳрвандон, интизоми намунавӣ ва бахшида ба рӯзи милитсия як қатор кормандон бо медал, ифтихорномаи фахрӣ ва раҳматнома қадрдонӣ шуда соҳиби тӯҳфаҳо гардиданд. собиқадорони соҳа ва оилаҳое ки пайвандонашон ҳангоми иҷрои вазифа дар роҳи ватан ҷонисор карданд аз кӯмакҳои пулию тӯҳфаҳои хотиравӣ баҳравар гардиданд. дар фарҷоми ҳамоиш барномаи рангину пурмуҳтавои шӯъбаи фарҳанги ноҳия ва ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар иртибот ба рӯзи касбии кормандони милитсия соҳибкорони ватандӯсти ноҳияи диваштиш суҳроб шарифзода ва хуршид шарипов дар пайравӣ бо дастурҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи диваштиш 2 адад воситаҳои нақлиёти хизматӣ тақдим намуданд. бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик дар қасри фарҳанги ноҳияи диваштиш чорабинии дона баргузор гашт. гуфта шуд ки аз замони таъсисёбӣ то ба имрӯз милитсия масъулияти басо душвору пурхатарро ба ӯҳда дорад ки мароми он таъмини амнияту осоиштагӣ мебошад то ки шаҳрвандон тавонанд зиндагии шоистаро пеш баранд. ҳамчунин вобаста ба дастгириҳои роҳбари давлат дар самти таъминоти моддии техникии мақомот ва ҳамин гуна иқдомҳо аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла ноҳияи диваштиш иброз гардид ки шароитҳои фароҳам гардида имконат медиҳад милитсияи ноҳия бе мушкилӣ фаъолияти хизматиашро пеш барад. дар идома гурӯҳи калони кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи диваштиш ва собиқадорони соҳа бо тӯҳфаҳо ҳавасманд карда шуданд. инчунин дар иртибот ба иди касбӣ бо фармоишҳои вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати он дар вилояти суғд кормандоне ки зимни фаъолияти хизматӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд бо рутбаҳои навбатӣ, медалу нишонҳои соҳавӣ, ифтихорнома ва сипоснома сарфароз гардиданд. барномаи фарҳангӣ анҷомбахши чорабинӣ гардид. аҳли ҳунар фазои идонаро фароҳам оварда ҳомии қонуну тартибот ва амнияту осоиштагӣ будани милитсияро бо суруду таронаҳо ва саҳнаҳои тарбиявӣ намоиш доданд. ба ифтихори рӯзи милитсияи тоҷик дар толори қасри фарҳанги ноҳияи айнии чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. зимни суханониҳо зикр шуд ки бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон фаъолияти мақомоти милитсия дар солҳои истиқлоли давлатӣ марҳилаи сифатан навро оғоз намуда имрӯз милитсияи тоҷик ҳамчун ниҳоди муҳими ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва аҳамияти шаҳрвандон бо эҳсоси баланди масъулият, худшиносӣ ва ватандӯстӣ иҷрои вазифа менамоянд.
гуфта шуд ки милисияи тоҷик аз рӯзҳои нахустини таъсисёбӣ роҳи пурифтихор ва пурмашаққатро тай намуда дар саҳифаҳои таърих бо ҷасорату матонат ва садоқат ба ватан номбардор гардидааст. имрӯз низ кормандони шуҷои мақомоти корҳои дохилии ноҳия дар паҳлӯи ҳамкасбони худ дар саросари кишвар барои ҳифзи сулҳу субот ва осоиштагии мардум шабонарӯзӣ хизмат менамоянд. ҳамзамон ба як қатор кормандони фаъоли шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи айнӣ ва собиқадорони соҳа ки солҳои зиёд дар роҳи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ содиқона хизмат намуданд, сипосномаҳо, ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва шӯъбаҳои корҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи айнӣ тақдим гардид. дар идомаи чорабинии барномаи фарҳангии рангин аз ҷониби ҳунармандони ноҳия пешниҳод гардид ки рӯҳияи идонаро боз ҳам болидатар сохт. дар ноҳияи спитамин рӯзи касбии кормандони милитсия дар толори қасри фарҳанги маркази ноҳия бо баргузории чорабинии хотирмон ва ширкати намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, собиқадорон, ҷавонон, аҳли ҷомеа истиқбол гирифта шуд. иброз гардид ки нақши мақомоти корҳои дохилӣ баҳри ҳифзи пояҳои истиқлолияти давлатӣ, тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини ҳаёти осоиштаи сокинони мамлакат муҳим буда, вафодорӣ ба касб, садоқат ба ватан, иҷрои рисолати баланди касбӣ аст ки милисияи тоҷик дар байни ҷомеа соҳиби обрӯи нуфузи баланд гардид. пешрафти давлату ҷомеа аз суботу амният вобаста буда, пешгирӣ аз ҷинояту ҷинояткорӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи моликияти шаҳрвандон, пойдории оилаҳо, кору фаъолият дар соҳаҳо ва таъмини амнияти ҳамагон натиҷаи заҳмати шабонарӯзии кормандони милитсия арзёбӣ гардид. дар чорабинӣ бахшида ба рӯзи таъсисёбии милисияи тоҷик ба кормандони милитсия сипоснома ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. ҳамзамон бо фармоиши вазорати корҳои дохилии ҷумҳурӣ ва кормандони фаъолу таҷрибадор рутбаҳои ҳарбӣ сипоснома тақдим гардид. барномаи рангини фарҳангӣ аз тарафи овозхонҳои бахши фарҳанги ноҳии спитамин, иҷрои суруду таронаҳои ватандӯстӣ, ифтихор аз ваҳдату ҳамдилии халқи тоҷик ва сулҳу суботи саросарӣ ифодагари рӯҳии баланди ҳамагон буд ва ба чорабинии рӯзи таъсисёбии милисияи тоҷик дар ноҳияи спитамин шукӯҳу маънии тоза бахшид. бахшида ба рӯзи милисияи тоҷик дар шаҳри исфара ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. зимни таҳнияту муборакбодӣ ба ифтихори рӯзи милисия, таърихи таъсис ва ташаккулёбии мақомоти корҳои дохилии кишвар, нақши он дар таҳкими истиқлолияти милливу давлатӣ ва фазои осудаву ором дар кишварро тазаккур дода шуд. зимнан гуфта шуд ки кормандони милисия дар давраи соҳибистиқлолии давлатамон санҷишҳои талхи таърихиро паси сар намуда, дар таъмини амнияти давлату миллат саҳми арзанда гузошта, борҳо исбот намуданд ки барои онҳо арзишҳои ватан, истиқлолият, ваҳдат волою муқаддасанд. мақомоти корҳои дохилӣ чун пештара дар мубориза бо ҳама гуна ҷинояткориҳо, хоса дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои хусусияти террористиву экстремистӣ дошта пешоҳанг буда, имрӯз бо таҷҳизоту дастгоҳҳои замонавӣ таъмин гардида, сатҳи дониш ва малакаи касбии ҳайати шахсӣ боло меравад. баъдан дар вазъияти тантанавӣ ба як гурӯҳ кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, собиқадорони соҳа ва фаъолони шаҳр барои ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, садоқат ба ватану миллат, пуршарафона иҷро намудани вазифаҳои хизматӣ, иштироки фаъолона дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ифтихорномаву сипоснома, медалҳои ҷашнӣ, рутбаҳои навбатӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуданд. барномаи ҷолиби идонаи фарҳангӣ иборат аз сурудҳои тараннумкунанда аз фаъолияти шабонарӯзии милисия, васфи ватан, садоқат ба халқу миллат, анҷомбахши чорабинии идона гардид. ҳамчунин имрӯз дар қасри фарҳанги ҷамоати диҳоти ба номи ҳайдар усмонови ноҳии бобоҷон ғафуров чорабинии идона ба муносибати рӯзи милисияи тоҷик доир карда шуд ки дар он намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, роҳбарияту кормандони шӯъбаи якум ва дуюми вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳии бобоҷон ғафуров, собиқадорон, аҳли илму зиёд ҷавонон иштирок доштанд. таъкид гардид ки имрӯз хизмати содиқонаи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ аст ки шаҳрвандон дар симои милисияи тоҷик, ҳимоятгарони таъмини амнияти миллату давлат, тартиботи ҷамъиятӣ, осоиштагӣ, ҳуқуқу озодӣ, ҳифзи моликият ва суботу оромии ҷомеаро мебинанд. дар чорабинӣ бо баёни андешаҳои нек ёдоварӣ аз кору хизматҳои кормандони собиқадори милисия таъкид гардид ки робитаи қавӣ бо аҳолӣ аст ки оромию суботи ҷомеа таъмин ва сатҳи ошкору пешгирии ҷиноятҳо нишондиҳандаҳои назаррас ва омад.
дар чорабинӣ бахшида ба рӯзи милисияи тоҷик дар ноҳияи бобоҷон ғафуров аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва кормандони милисияи шӯъбаи 1 ва 2 ноҳия сипоснома тӯҳфаҳо тақдим гардид ва ҳамзамон кормандони фаъоли милисия бо фармоиши вазорати корҳои дохилӣ бо рутбаҳои нави ҳарбӣ қадршиносӣ гардиданд. барномаи пурмуҳтавои ташкилнамудаи аҳли ҳунару фарҳанги ноҳия ва ширкаткунандагони чорабинии рӯзи милисияи тоҷик дар ноҳияи бобоҷон ғафуров рӯҳияи тоза бахшид. дар шаҳри ваҳдат рӯзи милитсияи тоҷик бо роҳандозии чорабинии бошукӯҳ тақдими медалу ифтихорнома ва қадршиносии кормандони соҳа хотирмон таҷлил карда шуд. дар чорабинӣ ироа карда шуд ки фароҳам овардани шароити созгор барои кормандони соҳаи мақомоти корҳои дохилии тоҷикистон аз ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. ҳамчунин гуфта шуд ки давлат ва ҳукумати тоҷикистон барои таҳкими асосҳои моддиву техникии мақомоти корҳои дохилӣ ва қушунҳои дохилӣ, тарбияи кадрҳои баландихтисос ба хизмат ҷалб кардани мутахассисони ба талаботи замони муосир ҷавобгӯй ва беҳтар намудани шароити зиндагиву хизмати ҳайати шахсӣ таваҷҷӯҳи хосса зоҳир менамояд. қисмати дигари чорабинӣ аз қадршиносии як зумра кормандони соҳа бо медалу ифтихорнома ва барномаи рангини фарҳангӣ иборат буд ки писанди иштирокчиён гардид. боиси ифтихору шукргузорист ки дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯзи милитсияи тоҷик дар фазои осоишта ва сулҳу амнияти кишвар ҷашн гирифта мешавад. ба ин муносибат дар толори маҷлисии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав маҷлиси тантанавӣ баргузор гардид. роҳбарияти ноҳия таъкид намуд ки дар ибтидои бунёди давлати соҳибистиқлоли мо ки давраи вазнини таърихӣ ба ҳисоб меравад, кормандони милитсияи тоҷик рисолати касбии бошарафона иҷро намуда барои барқарорсозии сохти конститутсионӣ, таъмин намудани волояти қонун, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ саҳми басо арзишманд гузоштанд. дар ин давра садҳо ҷавонмардони мақомоти милитсия баҳри ватан ҷони худро фидо намуданд ки дар саҳифаи таърих ва дили халқ шуҷоату пайкори онҳо ҷовидонӣ маскан гирифтааст. дар поёни қисмати тантанавии чорабинӣ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав ба як қатор кормандони мақомоти милитсия сипоснома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ бошад ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳри нав бо суруду таронаҳои ватанхоҳӣ ба чорабинӣ зиннати хоса бахшиданд. ҳамоиши идона бахшида ба рӯзи таъсисёбии милитсия дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод доир гардид ки дар кори он кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳия, собиқадорони милитсия, масъулони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ва дигар меҳмонон ширкат доштанд. дар ин чорабинӣ масъулини шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи нуробод аз роҳи пешрафти милитсия, ҷонбозиҳои кормандони соҳа барои ҳифзи дастовардҳои истиқлолият ва ғамхориҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фароҳам овардани шароити корӣ барои кормандони милитсия ва собиқадорони соҳа суханронӣ намуданд. аз ҷумла қайд намуданд ки бо мақсади боз ҳам ҷоннок намудани фаъолияти нозирони минтақавӣ дар ноҳия, ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ҳуҷраҳои кории алоҳида бунёд шудааст то ҳамкории кормандони милитсия бо омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ, кормандони соҳаи тандурустӣ ва аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар ба роҳ монда шавад. нотиқон зимни баромади хеш изҳор доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати корҳои дохилӣ тамоми шароитҳои заруриро фароҳам овардааст то кормандони милитсия баҳри пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ, мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва таҳкими оромиву суботи кишвари азизамон саҳми босазои худро гузоранд. ҳамзамон дар ин чорабинӣ ба як қатор кормандони милитсия ва собиқадорон ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. дар охир ҳунармандон бо барномаи рангини худ хотири аҳли нишастро шод карданд. дар ноҳияи файзобод бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. иброз гардид ки кормандони милитсияи кишвар дар таҳкими амнияти ҷамъиятӣ, мубориза бо ҷинояткорӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон нақши муҳим доранд. рӯзи милитсия на танҳо иди кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, балки рӯзи арҷгузорӣ ба ҳамаи он шахсоне мебошад ки бо ҷасорату садоқати касбӣ сулҳу субот ва амнияти ҷомеаро таъмин менамоянд. дар ҷараёни чорабинӣ
як гурӯҳ кормандони фаъол ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ барои хизматҳои содиқона, фаъолияти самаранок ва саҳми арзанда дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ бо сипосномаҳо қадрдонӣ гардиданд. бахши фарҳангии чорабинӣ бо иштироки ҳунармандони маҳаллӣ баргузор гардида барномаи рангини онҳо ба рӯзи тантанавӣ рӯҳияи идона бахшид. бахшида ба рӯзи милисияи тоҷик дар толори қасри фарҳанги ноҳияи тоҷикобод бо иштироки кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва сокинону кормандони касбу кори гуногун чорабинии идона доир гардид. қайд карда шуд ки нақши милисияи тоҷик дар ҳифзи тартибот, таъмини зиндагии осоиштаи мардум, пуштибонии сулҳу субот ва таҳкими волояти қонун басо назаррас аст. таълиму тарбияи ҳуқуқӣ дар баробари тарбияи сиёсӣ, ахлоқӣ, меҳнатӣ, эстетикӣ ва намудҳои дигари тарбияи инсонӣ хеле муҳим мебошад. инчунин дар рафти чорабинии мазкур барои як қатор собиқадорону кормандони ҳифзи ҳуқуқ ки аз ҳолҳои қаблӣ то ба ин ҷониб хизматҳои шарафмандона намудаанд бо сипосномаву ифтихорномаҳо сарфароз гардонда шуданд. дар фарҷоми чорабинӣ барои иштирокдорон ва кормандони ҳифзи ҳуқуқ аз тарафи кормандони бахши фарҳанги ноҳия барномаи консертии идона таҳия намуда манзури онҳоро шод гардонданд. дар ноҳияи ёвон ба муносибати рӯзи кормандони милитсия чорабинии идона доир гардид. мақомоти корҳои дохилӣ яке аз сохторҳои муҳими ҳифзи ҳуқуқи кишвар мебошад ки ба зиммаи он доираи васеъи вазифаҳо аз таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ сар карда то риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва мубориза бар зидди сохтор вогузор карда шудааст. пешрафти тамоми соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии кишвар ва нуфузи байналмилалии он аз сулҳу суботи ҷомеа вобастагии калон дорад. ма сохторҳои корҳои дохилӣ дар набарди мубориза бо ҷинояткорӣ қарор дорад ва ҳамарӯза ҷони худро дар хатар гузошта вазифаҳои ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва амнияти ҷомеа, таҳкими волояти қонун, ҳифзи ҳуқуқ ва озодиҳои инсон, ҳимояи манфиатҳои қонунии муассисаҳои давлативу ғайридавлатӣ ва коллективҳои меҳнатӣ ба зиммаи онҳо вогузор карда шудааст. дар ҳамин зим чанде аз кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия барои фаъолияти арзанда ва иҷрои баланди вазифаҳои хизматӣ бо сипосномаҳои вазорати корҳои дохилии кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия инчунин нишони сарисинагии сохторҳои вазорат қадрдонӣ карда шуд. дар қисмати ниҳоӣ барномаи фарҳангию ҳунарии шуъбаи фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия пешкаши ҳозирин гардонида шуд. امروز در پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه مسابقه بین‌المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عاید به شاهمات آغاز گردید. در این چاره‌بینی مهم ورزشی بهترین شاهماتبازان از 16 کشور جمع آمده بین هم سبقت می‌کنند. گزارش در این خصوص. در مهمانخانه هیئت ریجنسی دوشنبه مسابقه بین‌المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عاید به شاهمات آغاز گردید. در مراسم افتتاحی چاره‌بینی ورزشی یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عاید به رشد اجتماعی و رابطه با جامعه عبدالله رحمانزاده، مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و فدراسیون شاهمات تاجیکستان شرکت ورزیدند. ذکر کرده شد که مایه افتخار است که کشور ما میزبان چنین چاره‌بینی مهم ورزشی گردیده در آن شاهماتبازان کشورهای گوناگون شرکت می‌ورزند. تاکید کرد که شاهمات یا شطرنج یکی از کهن‌ترین بازی است که امروز در سراسر جهان رواج و شهرت دارد. شطرنج مسابقه ذهن‌ها و نوع ورزش فکری است. تنها دانش و زیرکی و حافظه قوی غالب را در این بازی معین می‌کند. در این مسابقه 230 نفر شاهماتباز از 16 دولت دنیا اشتراک می‌کنند. 15 نفر آنها صاحب عنوان بلندترین شاهمات رسمیستر، یعنی که بزرگوستاد هستند. 30 نفرشان استاد درجه بین‌المللی. مقصد از برپا نمودن این چاره‌بینی ورزشی، بلند برداشتن مهارت شاهماتبازان تاجیک، رواج دادن این نمود ورزش در تاجیکستان و دریافت نمودن چهره‌های نو برای آنکه تا بتوانند تاجیکستان را در عرصه بین‌المللی معرفی نمایند. مسابقه به دو گروه تقسیم شده است، گروه A و گروه B. در گروه A شاهماتبازانی که ریتینگشان از 2200 بالا است، در گروه B از 2200 پایان. جایزه این مسابقه $50,000 ایالات متحده آمریکا معین شده است و مقصد از تقسیم بندی امکانیت داده شود که شاهماتبازان توانند مهارت خود را به پورگی نشان دهند. فدراسیون شاهمات تاجیکستان با تشکیل چنین مسابقه ها ورزشکاران بهترین را معین نموده برای معرفی ارزنده تاجیکستان به مسابقه های بین المللی سفربر میکند. همزمان فدراسیون شاهمات کشور در ادامه جهت رشد گسترش این ورزش ذهنی برگزاری باز چند مسابقه دیگر را به نقشه گرفته است. در مسابقه بین المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عاید به شاهمات زیاده از 250 شاهماتباز از 16 کشور اشتراک کرده میان هم رقابت نموده و برای به دست آوردن جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تلاش میکنند.
дар шаҳри душанбе маросими ҷамъбастии аввалин олимпиадаи байналмилалӣ аз фанҳои математика ва информатика ба номи Хайём химиё 2025 бо шукӯҳи хоса баргузор гардид, ки он бо мақсади арҷгузорӣ ба мероси илмии ҳаким Умари Хайём ва дар доираи солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илм ва маориф доир карда шуд. Дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо натиҷаҳои шоиста дар аввалин олимпиадаи байналмилалӣ аз фанҳои математика ва информатика ба номи Хайём 8 ҷойи намоён ва шоҳҷоиза ҷоми Хайёмро ба даст овард. ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад. дар маросими ҷамъбастии аввалин олимпиадаи байналмилалӣ аз фанҳои математика ва информатика ба номи Хайём химиё 2025 роҳбарияти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, омӯзгорон ва давталабони кишварҳои иштирокдор иштирок ва суханронӣ намуданд. Зикр гардид, ки баргузории чунин олимпиадаҳо қадами муҳим ва устуворе дар роҳи таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ ва тақвияти дӯстии миллатҳо мегузорад. таъкид шуд, ки олимпиадаи байналмилалӣ химиё 2025 на танҳо майдони рақобати хонандагони лаёқатманд, балки василаи муҳими баландбардоштани сатҳи донишу малакаи хонандагон дар самтҳои илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, ҳамчунин муаррифии истеъдодҳои ҷавон дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. дар аввалин олимпиадаи байналмилалӣ аз фанҳои математика ва информатика бо номи Хайём химиё 2025, ки аз 5 то 9 ноябри соли 2025 дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, 96 нафар хонанда аз 8 кишвари дунё иштирок намуданд. аз шумораи умумии иштирокдорон 39 нафар сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. дастаи олимпии ҷумҳурии Қирғизистон бо ба даст овардани 10 ҷойи ифтихорӣ, аз ҷумла 3 медали тилло, 2 нуқра ва 5 биринҷӣ миёни хонандагони синфҳои 7 ва 8 мақоми аввал ва шоҳҷоиза, ҷоми Хайём, китоби рубоёти Хайём, сертификат ва мукофоти пулӣ дар ҳаҷми $1000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро соҳиб гардиданд. Мы очень рады были участвовать на этой Олимпиаде химиё имени Умара Хайяма. Я думаю, что дети, наши ученики, которые участвовали, получили колоссальный опыт. И в то же время очень подготовленные были ребята, поэтому они получили более 10 медалей, в связи с чем наша сборная команда Кыргызстана стала первой командой, которая получила, и мы заслужили вот такую вот статуэтку. Мы в первый раз, нам очень все нравится, это солнечный город Таджикистан, мы рады такому опыту, за гостеприимство, за душевный народ. Мы думаем, что наше сотрудничество будет продолжаться, и мы каждый год можем посещать. И для нас, и для ребят наших из Кыргызстана это будет очень хороший, благоприятный опыт. И также мы надеемся, что такого рода олимпиады сможем проводить и мы будем очень рады видеть таджикский народ у нас в гостях в Кыргызстане. аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин олимпиадаи байналмилалӣ 40 нафар хонанда аз 5 минтақа, шаҳри Душанбе, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ширкат варзиданд. дастаи олимпии Тоҷикистон соҳиби 8 медал, аз ҷумла 3 медали тилло, 1 нуқра ва 4 медали биринҷӣ гардиданд. дастаи олимпии Тоҷикистон низ миёни хонандагони синфҳои 9 ва 11 соҳиби шоҳҷоиза, ҷоми Хайём, китоби рубоёти Хайём, сертификат ва мукофоти пулӣ дар ҳаҷми $1000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тақдим гардид. ман дар олимпиадаи кимиё ки дар соли аввал баргузор мегардад сазовори ҷои якум гаштам. ман хушҳол аз он ҳастам, ки Тоҷикистони азизамон чунин олимпиадаҳои байналмилалиро ташкил менамояд ва дар оянда мехоҳам инчунин дар олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳонӣ низ сазовори ҷойҳои намоён гардам. ман хеле хушҳолам, ки дар ин олимпиадаи байналмилалӣ аз фани математика, ки дар кишвари азизамон баргузор гардид, дар байни 7 давлат сазовори ҷои якум шудам. ман кӯшиш мекунам, ки дар оянда сазовори ҷойҳои якум шавам дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ.
ҳамин тариқ ҷумҳурии қирғизистон соҳиби 10 ҷой, тоҷикистон 8 ҷой, қазоқистон 8, ӯзбекистон 7 ҷой, беларус 4 ҷой ва туркманистон соҳиби 2 ҷой гардиданд. довталабон аз ҷумҳурии арманистон ва шоҳигарии камбоҷа олимпиадаро бе медал ҷамъбаст карданд. ҳамчунин аз ҷониби кумитаи тадорукоти олимпиада ба муассисаи давлатии таълимии литсеи умари хайём, донишгоҳи байналмилалии забонҳои тоҷикистон ба номи сотим улуғзода ва маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо ҳамзамон ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди 11 тарҳи 1 барои ҳамкории фаъолона сертификат супорида шуд. Уезжаем мы сюда с самыми положительными эмоциями, потому что превзошли все наши ожидания. Мы везем в нашу страну, в Беларусь, золото и 3 бронзовых медали по математике и по информатике. Все 4 ребят наши улетают с наградами. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилооти ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.